Ассалому алайкум бародарони азиз, хушомадед ба канали Пулкоркунӣ Бобогӣ. Хеле шид видео напартуфтагӣ набудам. И видеои мо дар бораи программаҳои хитоӣ меравад, яъне ки мо курс сар додагем. Дар курси мо дар бораи чие? Масалан, курси мо айнами программаҳои 1688 Taobao, Pinduoduo и программаҳои хитоие, кадоми шиндагӣ боша, кадоми шиндагӣ набоша, ҳама ё барои заказ кардани бораи айхитой бо нархҳои арзон дар Тоҷикистон, да масалан ягон нарх, ягон либос, ягон чӣ боша 10 баробар дар инҷа арзон ай. Тарзи заказкунӣ ҳамаша ба шумо нишон медиҳем бародарони азиз. Кадомедам хеле курс дар кора барои ёд гирифтани бор заказ кардан ба Тоҷикистон чӣ хел овардан, ҳамаша дар курс нишон медиҳем бародарон. Шумо номере ки мондагиам дар закреплёни комментария шумо бинависед дар ватсапаш, ҷавоб метам. Нархномаи курсан ба шумо мегӯянд. Масалан, медонем и программаи Pinduoduo бародарони азиз, чизи дар кораитон заказ мекунед, масалан свитер, нигоҳ кунед чӣ хел ба зебай. Нархшо ҳозир мебинем чанд сомоне. Нархш 31 юан бародарони азиз, 31 аз 10 1 юан 1.5 сомона, масалан 46 ё 47 сомон мешавад. Свитери базеб иро дар Тоҷикистон 200-300 сомон мефурӯшанд. Чӣ хел арзон. Ҳама чиз бародарони азиз, тарзи заказкунӣ ҳамаша ба шумо нишон медиҳем. Дар курс, кадомеда курс дар кора бидроен дар номерои дар закреплёни комментария мондагӣ нависонед. Нархномаи курсро ба шумо мегӯяд, кадомеда маъқул бошад нависонед, ҳамаша ба шумо нишон медиҳем. Чизи дар кортона айсайд метавонед заказ кунед бародарони азиз. Свитер, чихол, наушник ё наушникҳои сифатҳои сустаршай, чем ай Тоҷикистонда ҳастанд. Масалан 120 ина Тоҷикистонда ҳастанд 150 сомон, ё айвода сустараи сифатҳошон, айвода сустараи сифатҳошон нархошон 55 сомон айна бародарон, 37 юан 55 сом 56 сом мешавад бародарони азиз. Беҳад чизош арзон ай бародарон, ҳамаша ба шумо нишон медиҳем дар курс. Кадомеда ина бародарон курс дар кора бидроянд, нависонанд, курса бихаранд, ҳама чиза ёд бигирем бародарон. Метавонед ба худтона любой чиз заказ кунед. Хай бародарони азиз, видеода лайк кунед, поделиться кунед ҷурӯтонда, ҳама бифаҳманд. Биен ёд бигирен тарзи заказкуниро.